ин ҷараёни таъмири насоси обкашии кӯчаи Абулқосим Фирдавсӣ ва Ҳаким Карими шаҳри Хуҷанд аст. Таъмири насоси обкашии ин кӯчаҳо ҳар ҳафта 2 маротиба сурат мегирад. Сокинони бинои истиқоматии 139 ва 55 хусусан истиқоматкунандагони ошиёнаҳои 3-ум, 4-ум ва 5-ум аз набудани оби нӯшокӣ нигарон ҳастанд. ҳамин масъалаи об бисёр ҳам танқисӣ мекашем. Манамин инҷанда насос ҳаст. ҳамин насос як ҳафта ва як бор 2 бор вайрон мешавад. агар ин насос вайрон шуд агар хонаи мо об намебарад. мо обо бояд ин ки аз кӯча кашонем. хай худатон фикр кунед кун. об набошад агар ва дастуршӯӣ чӣ мешавад? ин ҳамин дом ба кӯшта омадем ки ҳамин проблема ҳаст. дар бинои 139 25 хонавода ва дар бинои 55 50 хоҷагӣ умр ба сар мебаранд. шиддати об ба ошиёнаҳои болоӣ бидуни насос намебарояд. дар ин биноҳои истиқоматии кӯдакони хурдсол бисёр буда мушкилии беобӣ волидони онҳоро ба дод овардааст. хонаи Шавкат Муҳиддинов 75 сола дар ошиёнаи 5 мебошад. ин навор санаи 21 сентябр сабт шудааст. дар он дидан мумкин аст ки чӣ тавр интиқоли оби нӯшокӣ қатъ гардидааст. мана ваннандаам об нест, дастуршӯӣ бам об нест аст. набераҳом аз поён об мекашонанд. шимазар месӯзад. маҷбуран инсона кушта мемонем. об нашавад агар. ҳозир мана об нест. дина боз об нест аст. ҳозир яку ремонт кардем, худо медонад ва кай дуруст мешавад. кай дуруст мешуда, ман як дастуршӯӣ дуруст шуда як бозӣ карда метавонам. сокинони бинои 55 низ ба корхонаи воҳиди давлатии коммуналии Хуҷанд обу канал шикоят намуданд. онҳо аз мушкилии об ва тез корношӯям шудани насоси обкашӣ маҷбур ҳастанд ки ба миқдори зиёд обро дар хонаҳояшон захира кунанд. дар ин биноҳо баъди соати 24 то соати 4 субҳ об қатъ карда мешавад. хоҳиш мекунем ки ҳамин оби моя пасяна дуруст карда кард ки пасяна об биёд. ҳозир кӯна шудагӣ ҳамин соли 85 есе ҳоли матори нам кардагӣ невеша анҷом оша. ҳама анҷоми кӯна ки кор кардастем ҳоли. ҳама анҷоми нам нест ки шино надем. вақти шаба мисол баъзеҳо мегӯянд ки накуш мегӯянд насоса. то'g'rimi? шаба ҳама обо рӯз кунад, обо куҷо этил кунад насос? обо этил ки вайка наметонад. анан мо бисёре вай мекушем баъд аз соати 11-12. баъзеҳо шикоят мекунанд ки шаба сати тон гуфта. шаба обо ҳеҷ ким истифода набарад вай нагрузку мебиёд. инашам ҳайда ин масъала. аз рӯи иттилои Абдуҳалим Нӯмонов, муовини директори генералии корхонаи воҳиди давлатии коммуналии Хуҷанд обу канал, дар миқёси шаҳри Хуҷанд 35 адад насосҳои обболобардор мавҷуд аст. аз ҳисоби фарсуда шудани муҳаррикҳо бисёре аз ин гуна насосҳо корношоям мегарданд. мавсуф таъкид кард ки марҳила ба марҳила ин мушкилӣ то соли 2021 ҳалли худро меёбад. аз ҳисоби фарсуда шудани бисёри таҷҳизотҳо, муҳаррикҳо тез ҳамин аз кор баромада истодааст. тибқи лоиҳаи беҳтаргардонии таъминот вазъи оби нӯшок ва шаҳри Хуҷанд солҳои 2011 як қисми таҷҳизотҳо аз нав карда шуда буданд. ҳоло мо ба нақша гирифтагӣ боз қисми зиёди ҳамин хел таҷҳизотҳо аз нав карда мешаванд. то соли нава ин ваҳомо ҳал шуданашда кор проектамо агар ҳамин вай ҳал шавад ин масъалаҳо ҳамаш ҳал мешавад. хулоса корношоям будани насоси обболобардор аз мушкилиҳои аввалиндараҷаи сокинони баландошиёнаҳои 139 ва 55 аст. аз рӯи як лоиҳа ҳалли мушкилиҳо вобаста ба оби нӯшокӣ дар назар аст, аммо амалишавии лоиҳа алҳол пешгӯӣ карда намешавад. гумон меравад ки сокинони биноҳои аз об танқисӣ дошта бо ин мушкилоти худ муросо кунанд. гузориши Гулҳаё Камолзода ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.